Навхонадорон. Салому алейкум, ёру дӯстон, муҳтарам ҳаводорои канал ва хусусан мардуме, ки интизор ҳастед гӯштинҳои наврӯзии ҷамоати Палдоракро. Навораи пурраша, агар Худованд насиб кунад, як як барои шумо мегузорам, дӯсто. Орзи боло бошад, як каме ҳам бошад, барои шумо эфир мерам аз рафти ҳамин гӯштинги ҳамин ҷамоати Палдорак, дӯсто. Касоне ки мехоҳанд дастгирӣ кунанд канали моро, метавонед дастгирӣ кунед моро. Ҳисоби ин ки шабҳо свет надорем, шояд нашавад пурра навора гузоштан, дӯсто. Фаҳмидед, шояд нашавад пурра навора гузоштан. Аз ҳамон хотир, дӯсто, интизор мешавед, кам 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 барои шумо мегузорам навора. Аз тарафи ҳозир Рӯзибой ҷамъ гардидааст 100 сомонӣ аз тарафи мухлис Рӯзибой Ҳоҷӣ барои паҳлавонҳои навбатӣ ҷамъ гардид барои паҳлавон Мусоев. Ба эътибори паҳлавонҳо мерасонем, ки ҳамин паҳлавон будану нишонаи паҳлавонӣ доштан ҳамин одоби баланд аст. Агар одоби баланд дошта бошанд, мардумам эҳтиром мекунанд ва ҷамъият аз шумо розӣ мешавад. Ба ин маънӣ шоири шинохтии тоҷик Лоиқ мегӯяд, ки аз кӯҳ чун санге фитад, сад сангро беҷо кунад, марде чуно мардӣ кунад, сад мардро расво кунад. Ҳоло дар майдон паҳлавон Сафаров омодаи гӯштингирӣ шуданд. Худатон фаҳмида гузорем, дӯсти азиз, ягона наврӯзи имсолаи ҳамин минтақаи мастчои худмо дар ҷамоати Палдорак ҳастам. Ба эътибори мухлисони футбол мерасонем, ки пагоҳ дар минтақаи дуюм бозии футболбозон Оли Сомон баргузор мешавад. Мухлисон марҳамат кунед. Дар майдон паҳлавонҳои навбатӣ Сафаров омодаи гӯштингирианд ва ҳарифи худо интизоранд. Ҳоло паҳлавон Сафаров омодаи гӯштингирӣ. Марҳамат, майдон холӣ намонад, гуфтем ку.